салом алейкум дӯстони азиз. Айни ҳол мо дар дараи Ромид ҳастем, яъне ёс омадагӣ ҳастем. Агар фаҳмида бошед бародарони азиз, ёс ба моҳиқапӣ омадагӣ ҳастем. Ишкале ки мебинед дар инҷо Ромид навиштагӣ аст ва на ин ки як корро қапидан дар кор, яъне аз уҳдаи тамоми кор баромадан дар кор, яъне кӯҳ баромадан дар кор, моҳӣ қапидан дар кор. Инсон бояд ҳаркора бошад. ишкале ки мебинед мо яъне доир ба Абделка ҳастем, специалист ҳастем ва имрӯз тасмим гирифтем ки ба дараи Ромид биёем, яъне моҳӣ дорем ва иншааллоҳ ки мо ҳозир ба навор мегирем. то охири видеомона тамошо кунед бародарони азиз, лайк монед, подписатсияро ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунед. иншааллоҳ ки мо видеои беҳтарин аст пеш аст боз ба шумо нишон медиҳем чӣ гуна мо яъне моҳӣ меқапем, чӣ гуна чӣ корҳоро яъне ба анҷом мерасонем. бародарони азиз, ина мо яъне ба лаби даъиро наздик шудем, яъне лаби даъиро омадем ва чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо мо яъне бисёрӣ ҳастем ки моҳӣ дошта истодем ва шумо бо диққат тамошо кунед. бо ҳар як моҳӣ ки мебардорем ба шумо яъне нишон медиҳем. як чизи шавқовар аст, да, асабои одамро яъне ором нигоҳ медорад. даъиро ҳам яъне моҳидорӣ ҳам, да, ҳам хотир тамошо кунед. بحور الغي والإثم غريقا كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا كنت عابدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا бародарони азиз, вақте ки шахс дар даъиро мепартоӣ, дарк доданаш хеле нофаҳмо аст. агар ки специалист бошӣ мефаҳмида мақсад бошӣ медонӣ ки ишта қапидан наркора надонӣ хеле мушкил аст. дӯстони азиз, дидед зубайни бардоштидан дилоштагӣ аст боян давонде сайда яъне лахтарҳои сар кобсон софту шимой буд. ҳоло бошад лахтарҳои қабилоси دخلت السجن مرات فأزداد فسوقا أصبح الوجدان قفرا ظامئ الأرض سحيقا والجماهير أصمتني صفيرا ونعيقا كم إطار كان يهدى ثم أرميه عتيقا كم دخلت السجن مرات فأزداد فسوقا أصبح الوجدان قفرا ظامئ الأرض سحيقا والجماهير أصمتني صفيرا ونعيقا كم إطار كان يهدى ثم أرميه عتيقا كم دخلت السجن مرات فأزداد камтар нӯшид ба ҳамин хотир мо яъне лақақмоӣ хабида шудем.